алейкум ба ҳама дӯстони азиз. Умедворам як шумо соз бошен, саломатиё, настрениё, хонагиё, аҳли байт. Мо муддати дароз набудем дӯстон, дарсҳоамон набудан. Ман дар видеои гузашта фаҳмонда будам хай сабабҳоша ва аз имрӯз мо давом метем бо дарсҳои худмона. Дарси 15-ми мо камтарак структураи дарсиимон дигар мешавад дӯстон. Камтарак мо точнитар ҳаракат мекунем, камтар кӯшиш мекунем ки амиқтар ва чуқуртар ва хубтар англисиро ёд бигирем, бисёртар практика мекунем. Грамматика камтар мешавад, практика бисёртар мешавад дӯстон. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, пешаи дарсҳо, ҳамин вақте ки дарсҳоамон сар мешавад, шумо дафтаротонро тайёр кунед, барое ки бисёр луғатҳо мешаванд ва бисёр калимаҳо ва ҷумлаҳо мешаванд ва дафтаротонда кӯшиш кунед нависен ҳамара. Ва барои практикара бисёртар кардан шумо метавонед ба телеграм-канали ма омада подписатсия кунед. Дар уҷа мо бисёртар практика мекунем, тест мегзарем ва калимаҳои бо хубтар ва фразаҳо ва ҳар хеле идиомаҳоро якҷоя меомӯзем. Ва дар дарсҳои мо чӣ хеле мегзаранд дӯстон? Дарсҳои мо ҳар як дарс мо кӯшиш мекунем ки чилтаи ҷумла нависем. Чилтаи ҷумлаи гарен ҷумлаҳои бисёрай практика мекунем, ҷумлаҳои осоне ки ҳаррӯза дар реҷаи ҳаррӯза реҷаи рӯз мо истифода мебарем, повседневной жизни истифода мебарем дӯстон. Ва ба ҳамхели ҷумлаҳоро мо якҷоя практика мекунем ва мумкин 3-4-5 дарс ҷумла менависем, практика мекунем ва мумкин шашум дарсаш диктант шава. Диктант он чизе ки мо қадшимо гузаштем ва ёд гирифтем. Бар он хотир дӯстони азиз, бо диққат менависем, бо диққат гӯш мекунем ва кӯшиш мекунем ки калимаҳоро айхид кунем, азёд кунем. Калимаҳо бисёр мешаванд ва ҷумлаҳоро бисёр мешавад дӯстон. Не ки ин маъноиро надорад ки қинаи чиз. Не, мо оҳиста ҳаракат мекунем ки ба мақсади худ бирасем. Хоб чӣ хеле гуфтон, 40 ҷумла мешавад. Калимаҳо бисёр мешаванд. Калимаҳо мисол намедонам, точно гуфта наметавонам ки чандта мешаванд. Ва ҳамин калимаҳоро мо дар ҷумлаҳомон истифода мебарем ва кӯшиш мекунем ки чикор кунем? Дуруст кӯшиш мекунем ки ҳамин калимаҳоро мо айхид кунем дӯстон. Пас сар мекунем дарса. Калимаҳое ки дар рӯи экран шумо дидем дӯстон, ин калимаҳои феълҳоанд. Ба забони русӣ мешаванд глаголы. Ма ҳам тарзи англисиша, тарзи хондан русӣ ва тоҷикиша нависагим ки кадоме ки тоҷикиро мисол ба як хел калимаҳои худро ба тоҷикӣ фаҳмиданаш хине ба русӣ бифаҳма ва кадоме ки русиро намедона, русирани ёд бигира. Хоб, якта калимаҳоро мехонам дӯстон, шумо дар дафтаротон нависан бигиред. Work, работать, кор кардан. Live, жить, зиндагӣ кардан. Study, учить, омӯхтан. Play, играть, бозӣ кардан. Like, нравится, маъқул шудан. Read, читать, хондан. Eat, есть, хурдан. Drink, нӯшидан, яъне пить. Go, идти, рафтан. Write, ина нависагим. Write, писать, навиштан. Watch, смотреть, тамошо кардан. Open нависаге. Open, открывать, кушодан. See, видеть, дидан. Know, знать, донистан. Help, помогать, кӯмак кардан. Дӯстони азиз, ман ин гапа дар видеои гузашта гуфта будам, як бор дига дар инҷа такрор мекунам. Лайк, комментария мондан ҳаётон набарорен. Дар комментария дарси 15 нависен. Мо давом метем, дарсҳоро мехонем ба якдигар, ба паддержкаи якдигар ба пеш мерем, насиб худо хоҳад мерасем. Ба он хотир лайкҳои шумо барои
ҳар як таймо муҳимае ки дигар одамое ки намедонанд бидроян забони англисиро хатимо чикор кунанд, дуруст хатимо англисиро бихонанд, ёд бигиранд. ҳанак мегзарем ба калимаҳои существительные. Существительные яъне исмҳо. Ти чой, чай. Books книги, китобҳо. Bread хлеб, нон. Исм чист? Исм ҳиссаи нутқ буда номи ашёро мефаҳмонад. яъне ягон чизе ки мисол нон, китоб ва ғайраҳо. Феъл чист? Феъл ҳиссаи нутқ буда ҳаракат, амал ва ҳаракати амалӣ ашёро мефаҳмонад. Ягон кор кардан, кор кардан, зиндагӣ кардан, омӯхтан ва ғайраҳо. агар кадоме ки мисол забони модарихимона намедонанд қоидаро ора ниҳайхид кунед, хеле ордамтон мекунанд. Water вода, об. Water ани мегем, нек хай американский акцент қати water вода, об. Home дом, хона. Messages мешавад сообщения, паёмҳо. Videos мешавад видеоҳо типа шакли ҷамъ. Door мешавад двер, дар. Cat кошка, гурба. People люди, одамон. Rice рис, биринҷ. Birds птицы, паррандаҳо. Newspapers газеты, рӯзномаҳо. Bag сумка, халта. Сумкае ки мегардонем хати хумонку ҳамун bag мешава. Хай ба забони тоҷикӣ халта мегем. тоҷикӣ адабии худ монда. Friend друг, дӯст, рафиқ. дӯстон, амиҷа дама як лаҳза меистам, скриншот кунен ва дар дафтаротон нависен ё пауза дамонен, дар дафтаротон нависен ва мо давом метем. Инаи калимаҳошани ҳам хел дар дафтаротон стоп пауза дамонен нависен ва мо давом метем дӯстон. хоб мо калимаҳое ки нависем қатъи ҳамин калимаҳомон ҷумла месозем ва кӯшиш мекунем ки ҳамиёра чикор кунем, дуруст қайд кардем, ёра мо айхид кунем. Ман кор мекунам. Ман мешавад I, кор кардан мешавад I work. Ман кор мекунам. яъне ҳамин қадар осон. як дақиқа менависем ки чанд та ҷумла. I work. Ман кор мекунам. Ман кор намекунам чӣ мешавад? Ман кор намекунам мешавад I don't work. ман кор намекунам. I don't work. ту зиндагӣ мекунӣ. You live. Live зиндагӣ кардан мешавад. Не ки агар вақте бигем ки ту дар ин ҷо зиндагӣ мекунӣ, як калимаи дига добавид мекунем. Here. You live here. ту дар ин ҷо зиндагӣ мекунӣ. агар бигем ки ту ё ин ки шумо, ю мешавад. агар ки бигем ки ту ё ин ки шумо дар ин ҷо зиндагӣ намекунӣ ё намекунед. You, вы тут не живете. You don't live here. You don't live here. ту ё ин ки шумо дар ин ҷо зиндагӣ намекунед. давом метем. мо англисӣ меомӯзем, мехонем. омӯхтан чӣ буд? омӯхтан, инамҷа нависем. Study, омӯхтан. Live, зиндагӣ кардан. Work, кор кардан. якта рафтесем дӯстон. яъне мо англисӣ меомӯзем. We study. англисӣ чӣ мешавад? English. мо англисӣ меомӯзем. чӣ хел бигем ки мо англисӣ намеомӯзем? We don't study English. Дӯстон, шумо диққат карданд ки барои инкор кардан, чтобы отрицать предложение, барои инкор кардани ҷумла, мо қатъи ҳамин ҷойнишинҳои a, u, we ва инчунин якта дига ҷойнишин дорем. ҷойнишини ки мо қатъи ҳамин донт истифода мебарем. онҳо футбол бозӣ мекунанд. бозӣ кардан чӣ буд дӯстон? ҷанависагӣ ҳастем. бозӣ кардан
инаҳа play бозӣ кардан. Онҳо they play футбол чӣ? Футбол. онҳо футбол бозӣ мекунанд. They play football. хоб дӯстони азиз, барои ин кор кардан чӣ хеле ма гуфтам, мо дидесем ки калимаи don't истифода бурдесем, яъне намекунам, кор намекунам, зиндагӣ намекунам, намехонам, намекунанд, намекунед ва ғайраҳо. ҳами неда намегем, яъне онҳо футбол бозӣ намекунанд, мешавад получается они не играют в футбол. They don't play football. онҳо футбол бозӣ намекунанд. They don't play football. давом метем дӯстони азиз. ба ман чой маъқул аст, ё ин ки ман чойро дӯст медорам. дӯст доштан ё ки маъқул будан чӣ буд дӯстон? Лайк. чой чӣ буд? чой ти. ана ака бигем ки ба ман маъқул аст, чӣ хел мегем? I like tea. ба ман чой маъқул аст. ана ака бигем ки ба ман маъқул нест чой, чӣ хел мегем? I don't like tea. ба ман чой маъқул нест. давом метем дӯстон. ту ё ин ки шумо китобҳо мехонед. хондан чӣ буд дӯстон? хондан буд read. ту ё ин ки шумо мешавад you. хондан read. китобҳо чӣ буд? нависагием ҷуда. китобҳо books. получается books. You read books. шумо китобҳо мехонед. чӣ хел бигем ки шумо китобҳо намехонед? You don't read books. You don't read books. шумо китобҳо намехонед. давом метем дӯстон. мегем ки мо нон мехӯрем. мо мешавад we. хӯрдан чӣ буд дӯстон? нон аввал мебинем. нон мешавад bread. даётон бигирен. хӯрдан чӣ буд? хӯрдан eat. мо нон мехӯрем. мо мехӯрем eat. нон чӣ буд? bread. We eat bread. мо нон мехӯрем. мо нон намехӯрем. We don't eat bread. мо нон намехӯрем. давом метем дӯстони азиз. онҳо об менӯшанд. онҳо they. нӯшидан чӣ? нӯшидан мешавад drink. онҳо they drink. об чӣ буд? об water. They drink water. супер дӯстон, давом метем. хоб, онҳо об наменӯшанд. They don't drink. онҳо намешанд water. супер. давом метем дӯстони азиз. ман ба хона меравам. ман I рафтан чӣ буд? медонем бисёриётон. Go куҷо? хона. хона home. ту home намегем. ту home нодуруст аст дӯстон. I go home мегем. You go home, we go home ва ғайраҳо. Go home хона рафтан. ман ба хона намеравам. I don't go home. ман ба хона намеравам. I don't go home. давом метем. ту паём ё ин ки ту сообщение менависӣ. You навистан чӣ мешавад дӯстон? сообщениеро аввал мебинем. сообщение мешавад message. сообщенияҳо шакли ҷамъ. навиштан чӣ мешавад? навиштан write. навиштан писать. You навистан менависӣ. write чӣ менависӣ? message менависӣ, яъне сообщение менависӣ. You write message. давом метем. мегем ки ту сообщение наменависӣ.
you don't write messages. окей, идем дальше. мо видеоҳо тамошо мекунем. we мо мешавад тамошо кардан. чӣ мешавад дӯстон? тамошо кардан ина watch. we watch видеоҳо videos. we watch videos. мо видео тамошо намекунем. we don't watch videos. мо видеоҳо тамошо намекунем. давом метем дӯстони азиз. Получается онҳо як ҷумлаи нав онҳо мекушоянд. Якм биёин осон карда мегем. онҳо мекушоянд ягон чиза. любой чиза. they кушодан чӣ мешавад? инаҳа дӯстон. open. they open. онҳо мекушоянд. they open мешавад. мисол they open чира мекушоянд? дар чӣ буд? дар door. they open the door. баъзе кадом мепурсам мега зе як ҷо биромад. дӯстони зе артиклай дар дарсҳои оянда ман мефаҳмонам. ҳозираҷа шумо просто ҳамхе нависен. ҳозираҷа просто нависен ва аҳамият натен. ман дар дарсҳои оянда ман мефаҳмонам. мо кӯшиш мекунем ки ҳамаи тонкистиҳои ҳамин забони англисиро ҳамин основной тонкистиҳоша ёд бигирем ки уверина гап занем. яъне онҳо зея нанавистем. зей онҳо дарро мекушоянд. they open the door. онҳо дарро намекушоянд. they don't open the door. онҳо дарро намекушоянд. супер дӯстон. дальши мерем мегем ки ман мебинам. I дидан чӣ буд? дидан инаҳа калимаи хушрӯи си дидан. яъне дидан видеть си. ман мебинам. I see чиро мебинам? гурбаро. гурба чӣ мешавад? гурба мешавад cat. I see a cat. ман гурбаро мебинам. боз мепурсен як ҷо пайдо шид. рани артиклай дӯстон. зе артикланиё ман ёра дар дарсҳои оянда чӣ хеле гуфтам мефаҳмонам. ҳозиражда просто нависен, просто инаҷада зе нависен, тамом. хоб, получается I see a cat. ман гурбаро мебинам. ман гурбаро намебинам. чӣ хел мешавад? I don't see a cat. ман гурбаро намебинам. давом метем дӯстон. мегем ки ту медонӣ. you донистан чӣ буд? ту ё ин ки шумо донистан мешид инаҳа no. кнов не дӯстон. кнов нахонед. нама тарзи хондаша нест. агиам no. you know. ту чиро медонӣ? you know англисиро. англиси чӣ буд? english. you know english. ту англисиро намедонӣ ё ин ки шумо англисиро намедонед. you don't know english. ту ё ин ки шумо англисиро намедонед. дӯстон диққат кунед ки ту ва шумо дар забони англисӣ ман чиз чанд бор такрор кардам. як бор дига боз мегӯм. ҳардуш ю мешавад. ю ҳам ту мешавад, ю ҳам шумо мешавад. вақте ки як аз да уважительна шумо мегем ё ин ки чанд кас истодагиан шумо мегем шумо мерен қати мо. мисол ва ғайраҳо. ҳардуш ю мешавад дӯстон. ҳамин чиза диққат кунед. давом метем дӯстон. значит you know english. ту англисиро медонӣ. you don't know english. ту англисиро чӣ? дуруст намедонӣ. давом метем. мо кӯмак мерасонем. ёрдам мекунем. we ёрдам кардан, кӯмак кардан help мешавад дӯстон. we help. ба ки ёрдам мерасонем? мо ба одамон ёрдам мерасонем. we help people. мо ба одамон ёрдам мерасонем. we help people одамон мешавад. ин ҷа нависагием дӯстон. ҷошид наҳа people одамон. яъне we help people. мо ба одамон кӯмак мерасонем.
мо ба одамон кӯмак намерасонем. We don't help people. мо ба одамон кӯмак намерасонем. яъне ки ин ҳамҷада ози мо уже қад шумо 30 ҷумла нависем. дӯстон шумо бинед ки хеле камтарак русиро мегум, шумо большие молодцы. барои ки инам фикр кунед 30 ҷумла уже нависен. бархе аз шумо мумкин чизора бидонанд, не ки хай меган повторение мать учения. такрор модари дониш аст. ба он хотир дӯстон вы должны гордиться собой. шумо бояд ба худтон фахр кунед ки уже 30 ҷумла нависен. давом метем дӯстон. 10 таи дига последний. ба ман маъқул аст. чӣ хел гуфтем ба ман маъқул аст? инҷара нависем. I like. I like ти ба ман чой маъқул аст? ана мегем ки I like, ман дӯст медорам ки ба ман маъқул аст. себро, apples. ба ман себҳо маъқуланд. себ чӣ буд? инҷара нависагем ба фикрам не? нанавистем. хай apples шумо медонем ба фикрам. якм калимае ки якм ҳарф ки мо мегем ва бо ҳамин apple мегем. мо инро дар алфавит гузашта будем. ба ман себҳо маъқул аст, ё ин ки ман себро дӯст медорам. Я люблю яблоки. давом медем. ту получается шир менӯшӣ. ту менӯшӣ, ё ин ки шумо менӯшед. You нӯшидан чӣ мешавад? Drink. Drink. You drink. шир чӣ мешавад? Milk. You drink milk. ту шир менӯшӣ. ира инкоришона нависем. I like apples. ба ман себҳо маъқуланд. ман себро дӯст медорам. ман себро дӯст намедорам. чӣ мешавад? I don't like apples. ман себро дӯст намедорам. давом метем дӯстон. You drink milk. ту шир менӯшӣ. ту шир наменӯшӣ. You don't drink milk. ту шир наменӯшӣ. хоб мо меравем. мо мешавад we рафтан go. We go ба мактаб. To school. мо ба мактаб меравем. We go to school. дӯстон, мо ин аҷа дози нависем I go home. ман ба хона меравам. ба хона. Не ки ту намондем. ма гуфтам ку да go home ба хона рафтанда ту намегузорем. и правилаи дӯстон да ёдтон бигиред. Не ки да дига ҷо I go to school. I go to America. I go to Italy. ва ғайраҳо дар ҷо тура мегузорем дӯстон. We go to school. мо ба мактаб меравем. мо ба мактаб намеравем. чӣ хел мешавад? We don't go to school. мо ба мактаб намеравем. We don't go to school. давом метем дӯстон. менависем ки онҳо бозӣ мекунанд. They play. онҳо бозӣ мекунанд. чӣ бозӣ мекунанд? Tennis. Tennis. онҳо теннис бозӣ мекунанд. They play tennis. онҳо теннис бозӣ намекунанд. They don't play tennis. онҳо теннис бозӣ намекунанд. давом метем. ман телевизор тамошо мекунам. тамошо кардан watch буд. I watch. телевизор чӣ мешавад? TV. ман телевизор тамошо мекунам. ман телевизор тамошо намекунам. I don't watch TV. ман телевизор тамошо намекунам. дӯстон, кадоми то ҳамҷа шавомад? молодцы. уже мо ина 40 ҷумла сохтем. қад шумо дар дарсҳои оянда бо месозем 40 дига ва кӯшиш мекунем ки ана да автоматизма забони англисиро давистӣ кунем ки чтобы на автомати гап занем. автоматически калимаҳои даҳанмон бироянд, ба англисӣ фикр кунем ва ба мақсади худ расем. хоб дӯстон, шумо як бор дига мегӯм вы большие молодцы, потому что то ҳаминҷа тамошо кардем, то ҳаминҷа шақатима 40 ҷумларо нависен ва як ала калимаи дигарро нависен. ба он хотир дӯстони азиз, калимаҳоро аз ёд мекунем, иёро дар дафтармон менависем агар нанавистагӣ бошем. даже шумо метавонед ки
плейлиста моненамхе коротона кардан бигирем ва гӯш кунен. Ҳирани фоида шумо да мерасонад дӯстон. Просто мемоненаш да гӯшотон наушник ва корои худтона кардан мегирен. Не ки желательно агар ки нависен бо барои шумора фоидааш бисёртар мешавад. Пас дӯстон дастгириро ёд намебарем. Лайк монед, дигарро дароӣ кунем ва дар комментария дарси 15 нависен. То дарсҳои оянда.